бинандагони азиз салом мегӯям ба ҳамаоне ки ин лаҳзаҳо дар озодӣ видеоморо тамошо доранд ва шалои гулхоҷа ҳастам ки бозам соати 10 ба вақти прага дар хизмати шумо қарор дорам бо сархати хабарҳои рӯз, яъне мавзӯъҳое ки 3 соат пас мо дар барномаи хабарӣ ба шумо тақдим хоҳем кард. Мунтазир бошед, ҳар вақте иҷозат шуд ба шумо занг мезанем. Кормандони нуқтаҳои бонкӣ дар шаҳру навоҳии Тоҷикистон ду рӯзи ахир сокинонеро ки барои гирифтани маблағи ба онҳо фиристода шуда муроҷиат мекунанд ба сабр даъват доранд. Корбарони радиои озодӣ бо фиристодани аксу навор мегӯянд аз ҳеҷ низоми бонкӣ маблағҳои интиқолёфтаро гирифта наметавонанд. ҳатто бо низоми 12 рақама ки бонки миллӣ гуфта буд бемушкил кор мекунад. ҳамчунон муҳоҷирони тоҷик аз Русия бо ирсоли муроҷиатҳои видеоӣ аз мақомоти тоҷик мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба ин саргардониҳо поён бидиҳанд. яке аз гузоришҳои асосии барномаи имрӯз ҳамин мавзӯъ хоҳад буд. дар ҳоле ки дар Тоҷикистон мушкили интиқол ва дарёфти маблағҳо ба вуҷуд омадааст, аз соли нав мизони ҷарима ва пардохтҳои ҳатмии давлатӣ дар Тоҷикистон баланд мешавад. ҳамин тавр бар асоси тағйироти нав ҳама намуди ҷаримаҳо шурӯъ аз вайрон кардани қоидаҳои ҳаракатдаро то ҷарима барои ҷиноятҳои сабук зиёд мешаванд. барои мисол, агар ҷарима барои сурх гузаштан аз чароғакиро то ин вақт 275 сомонӣ буд, аз моҳи январ ронандагон барои чунин қонуншиканӣ 290 сомонӣ пардохт мекунанд. баъзе намуди боҷи гумрукӣ ва андозҳо низ тибқи қонун аз рӯи нишондиҳанда барои ҳисобҳо пардохт мешавад ва нархҳои онҳо низ гарон мешавад. дар ин бора низ мо имрӯз гузориш хоҳем дошт. намоишгоҳи ҷанҷолбарангез ва ё чӣ гуна дар Қирғизистон рассомони ҳуқуқи занон ба сензура рӯбарӯ шуданд. дар ҳоле ки ташаббускорони намоишгоҳ мегӯянд ин чорабинӣ шароити кори муҳоҷирзанони кориро инъикос кардааст, вазорати фарҳанги Қирғизистон амр дод ки 6 нигораи ба гуфтаи онҳо таҳқиромез бардошта шаванд. оё ба мақомоти қирғиз кадом акс писанд наомад, дар барномаи хабарӣ ҳам мегӯему ҳам нишон медиҳем. ва имрӯз дар фаронса бузургтарин коршиканӣ ва эътироз бар зидди ислоҳоти низоми нафақа барпо хоҳад шуд. аксари парвозҳои ҳавопаймоҳо, ҳаракати қатораҳои роҳи оҳану автобусҳо ва ҳамчунон метрои шаҳри Париж лағв шудааст. дар ин коршиканиву эътироз ки бар зидди ташкили низоми ягонаи нафақа роҳандозӣ шудааст, кормандони мактабҳову шифохонаҳо низ ҳамроҳ мебошанд. ва дар барномаи имрӯз боз ҳам дар бораи даъвои хонаву замин гузориш хоҳем дошт. пас аз як баҳси чандин сола бо қарори додгоҳ аз як оила хоста шудааст ки хонаашонро тарк кунанд, вале тарафи дигар мегӯяд ки онҳо ҳуҷҷат доранд ва берун кардани онҳо аз хона ғайриқонунӣ мебошад. агар мехоҳед дар ин бора гузоришро тамошо кунед, пас ба барномаи хабарӣ бипайвандед. мо шуморо баъд аз 3 соат дигар мунтазир мешавем.